саломе қотилима падари безорайма пушти мошин дастма баста диди ашкаре зонайма зарае дилу насух ҷонма да замин гирифти олудаи хун да хона маҳкам хабар нагирифтим то саҳар ҷон медодум барои 600 сомоне кошки дузди намекардим ман мебастим дар эсмоне замин ҳавои гарм кашидим ма ба мошинат боре ҳам дилут насухдаи фарзанди ширинат дарде баданам дошта хидми худо медонист очамам то саҳара барои фарзанд мегирист отаҷон зинда киштим гуфта гирифти пулома бераҳмита ҳамучен дидим басти дасти пома ӯ қадар гуноҳома дида фақат мезадима чанд бор ба бераҳмидай хона гирезон кадима отаҷон дига нестим ғам битим кини беруним ай ма хотирая видео ҷасади пирай хуна нахоти натонисти бахши фарзанди содата ё нағзи намедиди гирифти қасди чанд солата наход дили тар нашидак ба ӯ камишти шата ту мара кишти шояд ками фарзанд кишада тапида мара зади гуфта ки нос мекаши фарзанда гур кадай сангу чӣ хел нафас мекаши ай ту надидим меҳра намонди биним очамда паси панҷара каданта набуди ҷанозамда дига ман нахоҳам та ҳаргиз наёзари гурум да сини 15 солагим ай дунё кадди дурум отаҷон даи дунё фақат чашмои тар додим малубои кӯдак дузди кадай ту ҷазо ба марг додима наход ки натонисти бахши фарзанди содата ё нағзи намедиди гирифти қасди чанд солата наход дили тар нашидак ба ӯ камишти шата ту мара кишти шояд ғами фарзанд кишада